дар ин шом набард мекунанд, рақобат мекунанд, қувва, нерӯ ва чобукию чолокии худро месанҷанд. Ин дастаи ҷумҳурии Узбекистон аст, ки мо дар экран мебинем. ягони арҷманд ва акнун родмардон, далерон ва варзишгарони маҳбуби кишвари ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба бокс ба рӯи саҳна ворид мегарданд. аз канори онҳо варзишгарони ҷумҳурии Узбекистон аст, ки баъд аз чанд лаҳза дидори аввалини ин шомро, яъне шоми боксро мо хоҳем дид. суруди миллии ҷумҳурии Ӯзбекистон. суруди миллӣ барои ҳар як варзишгар, барои галат вазифашиносӣ ҳавияти миллӣ, киштоншиносӣ як масъулияти дигареро зам мекунад, то варзишгар вобаста аз иқтидори нерӯи варзиши худ боз рӯҳии худро баланд бигардонад. Республики Таджикистан. суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон садо медиҳад. замон дорӣ ту имрӯз, ҷаҳоне дар ҷаҳон дорӣ ту имрӯз. суруди ту ба кунҷи дил ниҳон аст, ниҳон нест, чу парвози уқобон бенишон нест. дар ин айём мулки нозанинам, туро дар субҳи хуршидӣ бубинам. дар имрӯзи ту ман оянда ёбам, шавам ҳампову ҳамроҳат шитобам. чу модар ту бузургу пойдорӣ, ки аввал дориву охир надорӣ. ватани азиз, Тоҷикистони азиз, шаҳри дилорои азизи мо, Душанбеи азиз, имрӯз бисёр шаҳри зебо аст, шаҳри бошукӯҳ аст. имрӯз тамоми мусобиқоту чорабиниҳо бошукӯҳ бо як тантана бисёр зебо ва дар сатҳи олӣ гузашта истодаанд. аз ҳамин хотир имрӯз шоми боксро манзуратон мегардонем. инагони азиз, акнун ровии марказӣ Александр Загорский варзишгарони ҳарду кишварро муаррифӣ мекунад.
яъне аз вазни 48 килограмм международного класса. дидор оғоз мегардад, Азиатских варзишгарон игр набард мекунанд, рақобат хоҳанд кард. Умаров, Таджикистан. яъне дар вазни 48 килограмм Мастер спорта. ва баъдан Уктан 65 килограмм, Узбекистан. 71 килограмм, 80 килограмм, Мастер спорта. 86 килограмм, Алишер 92 килограмм ва Алтаев, ҷамъи Казахстан. рови маркази Александр Загузский. И мастер спорта Акмал мураббиёни Абдулгоев, асосие ки Таджикистан. дар ин дидор, дар ин Ваш судья, чемпионат хронометрист Ниязиддин иштирок мекунанд, онҳоро Мирбапаев. маърифӣ карда истоданд. Врач турнира Фарид Курбонов. албатта Итак, официальные лица готовы. Боксеры готовы. А готов ли Душанбе? Албатта. Битве! албатта шаҳри дилорои мо, кишвари зебои мо Душанбе омодааст. На балки бо садо, балки бо ғурур, бо як самимият, бо қалби пур аз меҳр, муҳаббат, ғайюрӣ, устуворӣ ба набард ворид мекарданд варзишгарони мо. И вашему вниманию первый поединок. Трехраундовый бой в первом идомаи наилегчайшем тантанаҳои идонаи наврӯзӣ аст. менагони арҷуманд ки ҷашни наврӯз ба ҳар яки шумо бинагони арҷуманд муборак бошад. табрик мегӯем ва яъне тантанаҳои идомаи наврӯзӣ, яъне мусобиқотҳои варзишӣ идома доранд дар шаҳри Душанбе ва дигар шаҳрҳои кишвари азизамон ҷумҳурии Тоҷикистон аз қабили куштини миллӣ, шоми бокс, дигар навъҳои варзишие ки вобаста ба анъанаҳои миллӣ, рукунҳои миллӣ рабт доранд, гузашта истодаанд. аз ҳамин хотир ин рӯзҳо бисёр рӯзҳои муҳим аст барои ҳар як шаҳрванд ва варзишгари кишвар. агумегони азиз, дар вазни 48 килограмм аввалин шуда варзишгар аз кишвари Узбекистон Бекмуродов Донёр ба ринг ворид мегардад. инҷо рақобати ҳирфаӣ аст. рақобати ҳирфаие ки қаҳрамонҳо, яъне нафароне ки аз дастаҳои яккачини ҳарду кишвар ҳастанд, нафароне ки гулчин шуда, яъне нафароне ки интихоб шуданд, нафароне ки аз байни садҳо варзишгарони ҳирфаӣ интихоб гардиданд, имрӯз дар ин дидор дар шаҳри Душанбе дар маҷмӯи варзиши обӣ қасри теннис рақобат хоҳанд кард. Муродов Донёр дар майдон аст, дар ринг аст ва аз кишвари азизамон ҷумҳурии Тоҷикистон Шафиев Меҳронро интизор мешавем дар вазни 48 килограмм. мо хуб медонем аллакай, чун Меҳроб Шафиев дар якчанд ҳафта пеш дар мусобиқоти кушоди ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба бокс ширкат варзида буд дар вазни 48 килограмм ва ҳарифашро аз вилояти Суғд шикаст дода буд ва мақоми аввалро ишғол карда буд. ана ҳамин варзишгар бисёр як техникаи олӣ дорад, гардишҳои зебо дорад, зарбаҳои қавӣ дорад. аз мавқеаш бисёр хуб рақобат мекунад ва дар ин дидор мо ана ҳамон маҳорати касбии ин варзишгарро хоҳем дид ва интизори рақобати бисёр ҷолиб хоҳем гашт. Шафиев Меҳроб зиёда аз 70 рақобат гузаронидааст ки бештари рақобатҳои ӯ дар бештари рақобатҳояш пирӯз гаштааст. варзишгар умедбахш аст, варзишгаре ки метавонад
дар Представляю вам солҳои соперников. И первым боксером в Оянда синем углу. Ему дар 19 лет. Его рост 164 бозиҳои сантиметра, олимпӣ а вес 48 ширкат килограммов. варзад ва Это нуфузи миллати кишвар профессиональный ба ҳам дебют мардонад. боксера, представляющий команду Узбекистана Фотон Даниёр Бекмуродов. Даниёр Бекмуродов, албатта. А вот и его соперник в красном углу. Боксеру 20 лет, его рост 160 сантиметров, а вес 48 килограммов. Также профессиональный дебют. Он представляет Таджикистан. Приветствуйте, Мехрон Шафиев. қаҳрамони яъне чандкаратаи ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад Меҳроб Шафиев. 20 сол дорад. Дар ин сину сол дар 20 соли худ бинед лакай 4-5 маротиба қаҳрамони ҷумҳурии Тоҷикистон гардидааст ва устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба бокс аст ки имрӯз шаъну шарафи миллатро баланд мебардорад ва бояд қайд кард ки душанбе пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳрест ки рӯз ба рӯз бо ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат ва азму талошҳои раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ сония ба сония, соат ба соат дигаргун, зебо, сабзу хуррам ва дилрабо гашта истодааст. Мо шоҳиди мусобиқоти кушоди ҷумҳуравӣ оид ба бокс як чанд ҳафта пеш шуда будем ки бисёр яъне он мусобиқа сатҳи ҷумҳуравӣ буд, аммо нуфузаш ҷаҳонӣ ва байналмилалӣ буд. Акнун асан инҷо 2-3 зарбаи Шафиев ба рӯи ҳариф зада шуд. Инҷо мо акнун таваҷҷӯҳро ба маркази майдон мекунем, чун инҷо ҳар ду варзишгар рақобатро аз маркази майдон шурӯъ карданд. Шафиев Меҳроб пирани сурх доштааст бо дастпӯшҳои сурх ва ҳарифаш бошад Бекмурод аз кишвари Ӯзбекистон бо дастпӯшҳои кабуд бо пирани кабуд дошта рақобат мекунад. аз ду варзишгар Дуниёр инҷо ҳолати клинч аст. дар ҳолати клинч зуд онҳо озод шуданд ва акнун ҷеб истифода мекунад Дуниёр. инҷо дар ҷавобан Меҳроб ду зарбаи мустақим яъне ба рӯи ҳариф зад, ба рӯи Бекмурод. Инҷо зуд хастаги ҳар ду варзишгар ҳис мегардад. ҳарифи Шафиев аз росто яъне аз мавқеи рост рақобат карда истодааст. бинед зарбаи қавии ӯ яъне дасти панҷаи чапаш аст. варзишгари мо бошад Шафиев Меҳроб аз мавқеи яъне ростои чап рақобат карда истодааст. бинед дасти сама қавияш дасти рост мебошад, чун бо дасти чап ҷеб ишора мекунад. инҷо ҳар ду варзишгар дар раунди аввал кӯшиш мекунанд якдигарро бисанҷанд, аммо инҷо раунди аввал бисёр тезу тунд ва шадид гузашта истодааст, чун зарбаҳои ҳар ду варзишгар ба рӯи якдигар зада истоданд. бештар бинед Шафиев Меҳроб инҷо ҳолати дифоъро ишғол кард ва зуд бинед бо як гардиши зебо мавқеи пешрафиро ишғол кардад. 1-2-3, аммо инҷо як зарбаи Дуниёр ба аз паҳлӯ аз канор, ду зарбаи Дуниёр аз канор ба рӯи Шафиев Меҳроб зада шуд. Бекмуродов инҷо низ дақиқкор аст. ин варзишгари ӯзбекистонӣ дасти рост ҷеб ишора мекунад. асан инҷо Шафиев варзишгари мо низ дар канор нест. инҷо ҷеб як аперкоти олӣ иҷро кард, аммо асан Шафиев ду зарбаи пай дар пайи дигар. аммо инҷо дар раунди аввал хастагӣ ва бемадории ҳар ду варзишгар баръало ҳис мешавад, чун ҳар ду варзишгар кӯшиш карда истоданд то мавқеи бисёр муайянро ишғол кунанд. инҷо як свинг аз паҳлӯ, ду зарбаи мустақими Меҳроб Шафиев ба рӯи ҳарифаш Бекмурод зада шуд. инҷо асан инҷо ишора мекунад. инҷо баъд аз ишораи исти довар ҳар ду варзишгар ба рӯи якдигар зарба заданд. инҷо шояд довар ба инобат бигирад ин амали нодурусти ин ҳар ду варзишгарро. раунди аввал ба анҷом расид. акнун
мо гуфта метавонем ки дар раунди аввал ҳарду варзишгар фаъол кунанд. Яъне онҳо ба рӯи якдигар зарба заданд, зарбаҳои мустақим, яъне ба аксул амал низ ҳаракатҳоро нишон доданд ва ин ҳаракатҳо боис гардид ки ҳарду варзишгар каме хаставу бемадор гарданд. боло бошад мо наворҳои сус кардашударо, яъне наворҳои таклоро мебинем. Аҳсан, инҷо Меҳроб бинед ду зарба, як ду, яъне зарбаи ҷеб мустақим, аперкот ва свинг бисёр олӣ, бисёр хуб ва зарбаҳои дақиқ зад ба рӯи варзишгар ҳарифаш Меҳроб. Акнун равди дуюмро интизор мешавем. ҳарифи Меҳроб низ қаҳрамони ҷумҳурии Ӯзбекистон аст, чанд карата қаҳрамони ҷумҳурии Ӯзбекистон ва варзишгари касбӣ аст. инҷо мо боз таваҷҷӯҳ мекунем ба рақобати марказии ин ду варзишгар. ишора мекунанд инҷо мураббиёни низ дар канор нестанд, онҳо бо садо. Меҳроб дар ана ҳамон мусобиқае ки пештар, яъне якчанд ҳафта пеш дар шаҳри Душанбе дар ана ҳамин маҷмӯаи варзишии оби қасри теннис ки бисёр маҷмӯаи бошукӯҳ бузург аст, инҷо ана ҳамон чемпионати кушоди ҷумҳуриявӣ гузашт оид ба бокс ва Меҳроб аввалин шуда дар даври ниҳоӣ, яъне финалӣ ба истилоҳ бо муқобили ҳарифи аз вилояти Суғд будааш рақобат кард ва бо яъне хулосаи доварон дар раунди сеюм пирӯзиро ба даст овард. Унҷо бисёр фаъол буд, унҷо бисёр новобаста бинед аз оне ки ҳарифаш анҳамон дар анҳамон мусобиқот бисёр фаъол буд аз вилояти Суғд. инҷо бошад ҳар ду варзишгар акнун дар марҳилаи яъне ниҳоӣ қарор доранд. онҳо ҳамчун варзишгарони касбӣ бинед чӣ гуна рақобат мекунанд. ҳолати клинч аст. рақиби Меҳроб низ бинед дар охири кор ба рӯи ӯ зарба мезанад. ҷеб бале, Меҳроб бояд бештар зарбаҳои ҷеб, зарбаи мустақим. бинед аҳсан, як зарбаи дигар будаст чап, ду се зарба аст самти поён силсила зарба бизад ва дар охири кор як зарбаи дигар ба рӯи як хуки дигар аз паҳлӯ иҷро кард Меҳроб. ҳолати клинч аст. инҷо ҳарду варзишгар хаста гардиданд. месазад таъкид кард ки бинед ҷараёни ин мусобиқот чӣ гуна. як аперкоти бисёр сахт қавӣ ба рӯи ҳариф зад аз самти поён Меҳроб, аммо ҳарду хастаанд, ҳарду бемадоранд. инҷо Меҳроб бинед чаро дастони худро, дастпӯчҳои худро ба самти поён мефарад. ин корро бояд накунад. ин бисёр хатои ҷиддӣ аст барои ӯ. Меҳроб дар кунҷи ринг буд ва бо як гардиши зебо бо дасти чап хук зарба зад ва худро аз ин ҳолати ногувор берун баровард. ҳарифро фирефта сохт. инҷо акнун навбати Меҳроб аст, чун ана ҳамин ҳолат, чун дар канори ринг ҳарифро зарбаборон кунад. мутаассифона раунди дуюм ба анҷом расид. бисёр душвор аст баҳо додан ва хулоса кардан дар ин дидор, чун ҳарду варзишгар мо баъдан хулосаи доваронро интизор мешавем. ин ҳар вақта ҳам наворҳои такрориро. инҷо Меҳробро мураббияш бо мураббияш машварат карда истодааст, чун дар ин дидор дар шоми бокс дар вазни 48 килограмм Меҳроб бештар хастагии худро ба намоиш мегузорад, чун ҳамин зарбаи аперкоти олии ӯ бинед чӣ гуна бо дасти чап ва рост Меҳроб ба рӯи ҳарифаш яъне бартарии кулӣ дорад. Меҳроб бартарии кулӣ дорад. Парвиз Собиров, Дилшод Назаров, ҳарду варзишгарони асил, варзишгарони нотакрори кишвар ҳастанд. сами бисёр босазо зӯсанд дар самти варзиш. инҷо рамди сеюм оғоз гардид.
раунди охирон аст. ҳар ду лашкар акнун аз мавқеи бисёр наздик кӯшиш мекунанд ба якдигар зарба бизананд. инҷо Меҳроб анамин ҳаракатҳо лозим буд, чун вай дар дигар сабхатҳояш анҳамин гуна рақобат мекард. Яъне анҳамин гуна суръат ва чолокию чобукиро пешкаши мухлисон мегардонид, чун бо як зарба бештар бинед усули маъмулии Шафиев Меҳроб ин ҷеб ишора мекунад, зарбаи мустақим ва аперкот хук аз самти паҳлӯ иҷро мекунад. ин бисёр хуб аст. ин як усули маъмулии Меҳроб худаш аст. аммо инҷо ҳарифи бисёр қавӣ аст, нерӯманд аст. як аперкоти дигар дар иҷрои Шафиев Меҳроб. гардиши бисёр зебо дорад Меҳроб. бинед як гардиш мекунад аз самти, яъне аз поён, яъне аз таги дасти рости, яъне аз бозуи дасти рости ҳарифаш ба самти чап гардиш мекунад ва хук аперкот зарбаи мустақим мезанад. инҷо анамун ҳаракатро ва анамун тасвирро боз ба мо пешкаш гардонида истодааст Меҳроб. бештар ишора мекунад мураббии Меҳроб ки зарбаҳои қавӣ бизанад. асан ана ҳамин силсила зарбаҳо боис мегарданд ки Меҳроб мавқеи пешравиро ишғол кунад, аммо ҳарифаш Бекмурод Дониёр бошад. боз бинед Меҳробро дар канори кунҷ гузошт. 2-3 зарбаи дигар. 1-2-3. аз ин ҳолат бояд берун барояд Меҳроб. аперкот аз ҷониби ҳарифаш. дастонаш Меҳроб ба поён фаровард. ҳар ду варшгар бисёр хаста ҳастанд. ҳар ду варшгар бисёр бемадор ҳастанд. инҷо дастҳояшон низ ба поён фароварда шудааст. гоҳе ба боло, гоҳе ба поён. ва ин мавқеъ бисёр нозук аст, бисёр хатарнок аст барои ҳар ду варшгар. чун бинед Меҳроб 2-3 зарба мезанад, боз дастҳояшро ба поён мефарорад. боз Дониёр Бекмуродов аз кишвари Ӯзбекистон ин варшгар низ аз ин фурсат истифода мебарад. аммо бинед ҳолати клинч. як бинед зарба ба тан бо дасти рост, ҷеб асан, аперкот хук, ҷеб аперкот, ҷеб, ду зарбаи мустақим асан, боз қариб ҳолати нокдаун ба миён меомад, аммо мутаассифона сад афсӯс 2 зарбаи дигар боқӣ монда буд ки ҳарифаш ба замин биафтад. ё ҳолати нокдаун ва ё ҳолати нокаутро мо бинем. аммо чӣ шуд? вақт ба анҷом расид, раунди сеюм ба итмом расид ва мо интизори хулосабарири доварон мегардем, чун дар раунди сеюм бисёр варзишгарон зарбаҳои қавӣ иҷро карданд. 3 раунд ба анҷом расид ва омода мешаванд варзишгарон барои нафаси озод кашидан ва шаҳди пирӯзӣ чашидан. дар ин дидор кӣ пирӯз мегардад? ҳоло мо мунтазир ҳастем хулосаи доваронро. дар ҳақиқат варзишгари мо ва варзишгари кишвари ҳамсоя қавӣ буданд ҳар ду. аммо интизор мешавем, чун ки дар ин дидор пирӯз гашт. биҳишти рӯи дунёи Душанбе, аҷаб шаҳри дилорои Душанбе. ту яктои, ту якто, ту шаҳри орзуҳои Душанбе. ин мисраҳои шеърӣ аз он гоҳе медиҳад ки варзиш косиби сув аст. варзиш нерӯмандӣ аст. яъне дар кишвари азизамон Тоҷикистон ва шаҳри Душанбе бинед чӣ гуна чорабиниҳои бошукӯҳ гузашта истоданд. интизор мешавад. Первый судья 29-28 синий угол. Третий судья 29-28 красный угол. албатта ин раунди якум ба нафи варзишгари Ӯзбекистони ва раунди дуюм низ ба нафи кишвари Тоҷикистон.
اینجا پیروزی ورزشگری پیرانی کبا داشته است کشور ازبکستان پیروزی رو به دست آورد اما ورزشگری مو بیشتر فاول بود اینجا مکافات پولی است برای هر دو ورزشگر برای نفری که پیروز گشت در این دیدار $5000 آمریکایی با او تحفه می‌گردد و به نفری مغلوب گشته $2500 آمریکایی. این برای ورزشگران است. از این دیده بیشتر دیگر تنها تمرین است، دیگر تنها تلاش است بهری پیروزی را به دست آوردن چون با هدایت‌های پیشروی ملت و از تلاش‌های رئیس شهر دوشنبه رستم امامعلی طوری که ما گفتیم یعنی روز به روز ثانیه به ثانیه دقیقه به دقیقه دیگرگون زیبا آباد و زیبا سبز و خرم گشته ایستاده از شهر عزیزمون. این همه بهری ورزشگران است، بهری شهروندان عزیزم ما در اینجا. Итак, Душанбе становится... дар ин наврӯз чӣ навгонӣ аст? ин либосро барои вохӯрӣ бо волидайнам мепӯшам. Боз як навгонист. ин нақли ҳикояҳои қадимаи бобом. Боз як навгонист. таъми наврӯз дар якҷоягӣ акун рақобати навбатиро интизор мешавем. аз ворзишгар варзишгаре ки имрӯз парчами кишварро кураи ҷаҳонӣ нуфузи миллатро баланд бардоштааст ва бо ҷасорату нерӯмандии хеш тавонистааст варзишгари ҳунари касбии хешро пешкаши ҳамаи мухлисон бигардонад. Баҳодур Усмонов дар мусобиқоти кушоди ҷумҳурии Тоҷикистон ба бокс якшанбе пес боз ҳам такрор шавад. сазовори ҷои аввал гардид ва бо ҳарифи навбати хеш дар шаҳри Душанбе шоми бокс Аҳмадов Муҳаммадалӣ Добро пожаловать в красный угол. Боксер из Таджикистана. Бахадур Усмонов. Баҳодур Усмонов ба майдон оҳиста ворид мегардад. инҷо
اینجا بودیشد نظرов قهرمانی بازی‌های المپی ریو دی ژانیرو 2016 روی ورزش وزنی دستفشانی کرد. یک روح الهامی تازه به خود گرفت و به میدان وارد گشت. И первым в синем углу. Ему 20 лет, рост 175 сантиметров, вес 63,5 килограмма. Это профессиональный дебют спортсмена. Он представляет команду Узбекистана. Вот он, Мухаммад Али Ахмадов. Его соперник в красном углу. Боксеру 25 лет, рост 173 сантиметра, вес 63 килограмма ровно. Его профессиональный рекорд – 4 боя, 4 победы, включая одну победу нокаутом. Представляющий Таджикистан Бахадур Осамонов. Албатта. Акун рови маркази ҳардваржгарро муаррифӣ кард ва ҳардваржгарро довари марказӣ даъват мекунад то рақобат оғоз бигардад. Баҳодур Усмонов бо мураббияш машварат мекунад ва ба майдон наздик гардид. рефери маркази ҳардваржгарро ба канори кун равон кард ва раунди аввал оғоз гардид. Усмонов Баҳодур ва ҳарифи ӯ Аҳмадов Муҳаммад Али аст, ки дар раунди якум онҳо рақобатро шурӯъ карданд. Санҷо як зарбаи мустақим аз ҷониби Баҳодур. Усмонов ҷеб ишора мекунад, ба тан зарба мезанад. ҷеб. ду зарбаи дигар. ҳарифаш низ қавӣ аст, бинед. Аз росто, яъне мавқеи рост ҳаракат мекунад ҳарифаш. рақобат карда истодааст, яъне дасти чапаш дасти қавӣ аст. инҷо як зарба аз самти паҳлӯ хук иҷро кард Баҳодур ва ду зарбаи дигар аз ҷониби ҳариф ба рӯи худ зад, сар дод. ҷеб, бадан, ба рӯ. Оҳо, асан. ду ҳаракати дигар ва ду зарбаи дигар аз паҳлӯ хук ва свинг. инҷо бинед бештар Баҳодур гардишҳои зебо дорад аз самти чап, яъне аз паҳлӯи чап ва рост. ҷеб ишора мекунад, ҷеб. ҷеб. акнун инҷо набарди бисёр ҷиддии устуворона аст. набарде аст ки инҷо акнун бояд тамоми қувва, маҳорат ва малакаи варзиширо бояд нишон дод. бо дасти рост, чап. бинед як зарбаи мустақим, хук ва аперкот ишора кардам. мо сеюм зарбаи Баҳодур. Оҳо, як зарбаи мустақим дар иҷро бо дасти рост ба рӯи ҳариф зад. Баҳодур ана ҳамин мавқеи пешсафиро бояд аз раунди аввал пеша кунад, бештар чолок бошад. бинед ҳарифаш дар бо зарба задани Баҳодур Усмонов, ҳарифаш низ дар канор низ ӯ низ ду-се зарба ба рӯи Баҳодур Усмонов. инҷо ду-се зарбаи дигар. ҷеб бо дасти рост. Оҳо! Зарба аз паҳлӯ свинг ба рӯи ҳариф зад аз канори рӯяш. Аҳмадовро дар ҳолати ногувор гузошт. бояд бештар анамин зарбаҳоро иҷро кунад Баҳодур. боз ҷеб. ин аз он шаҳодат медиҳад, аз он далолат медиҳад ки Баҳодур яъне маҳорати касбии худро яъне манзури мо гардонида истодааст. асан инҷо бинед каме ба таҳаллука ва ба ларзиш افتاد. ҳарифаш яъне кӯшиш мекунад ки мавқеи дифоъро тӯлонитар пешаи худ кунад. ҳарифаш инҷо сонияҳои ба шумор боқӣ монданд ва бартари кулиро дар раунди аввал Баҳодур Усмонов ба даст овардааст. инҷо боз ишора мекунад, озод аст. бинед акнун дар сонияҳои охири раунди аввал Баҳодур Усмонов мавқеи бозингарро ба ислои гравик мегӯянд, яъне кӯшиш кард ки аз ҳисоби техника, ҳисоби фани худ бештар зарба бизанад. раунди аввал ба анҷом расид. бо мураббияш Баҳодур Усмонов машварат мекунад. асан ана ҳамин
рақобатро мо интизор будем аз ҷониби варзишгарони тоҷик. меҳроб яъне дидори пештар дар вазни 48 килограмм тавонист хуб рақобат кунад, аммо бинед бо як ду бартарӣ бо як ва ё ду бартарӣ тавонист ҳарифи меҳроб пирӯзиро ба даст биёрад. инҷо наворҳои такрориро мо мебинем. идовар мешавам бинандагони арҷманд, ин вохӯрии қаҳрамонҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Ӯзбекистон оид ба бокс аст, ки айни аъзоёни дастаҳои яккачини ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Ӯзбекистон ҳастанд. инҷо ба мо раиси федератсияи бокси кишварро аз наздик ба мо нишон доданд. равнди дуюм оғоз гардид. ҷеб, ду зарба ҷеб, бо дасти рост. бинед аз самти паҳлӯ хук свинг. Баҳодур пурра маркази майдонро идора таҳти назорати худ қарор додааст. ҷеб, ҷеб, як аперкоти бисёр қавӣ аз самти поён зад, бо дасти чап боз аперкот. бинед аперкотро аз ду самт иҷро мекунад. якеш ба тан, ба бадан мезанад ва дигарешро ба рӯи ӯ ҳарифаш. Баҳодур Усмонов устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ оид ба бокс аст. дар 4 рақобати ҳирфаӣ гузаронидааш 4 маротиба пирӯзӣ ба даст оварда, яктоашро ба нокаут фиристодааст ҳарифашро. ҳарифи Баҳодур Усмонов Аҳмадов инҷо дар маркази майдон ҳамин гунае ки яъне ӯ рост истода ба самти пеш, на ба самти пеш, на ба самти паҳлӯҳо ҳаракат намекунад. ҳарифаш яъне мисли шах шудааст. шояд ин аз ҳисоби чолоку ғайюр будани Баҳодур аст, то чунки Усмонов Баҳодур намегузорад Аҳмадовро ба ӯ наздик шавад. бинед ҳатто эҳтиром мегузорад ба ҳарифаш Баҳодур. аҳсан, бисёр олӣ, бисёр як ҳолати хуби варзишгарон. инҷо буду зарба дигар. албатта инҷо нокдаун аст. бинандагони арҷманд, нокдаун ишора мекунад довар. ишора мекунад ва ба маркази майдон ҳарду варзишгарро даъват менамояд. инҷо Баҳодур акнун дарк кардааст ва медонад ки ҳарифаш аллакай он мавқеъе ки Баҳодур гирифтааст, яъне ба он наздик шуда наметавонад. 2-3 зарбаи дигар ва як зарба аз паҳлӯ ба ҷигар мегӯем. бештари варзишгарон ҳамон паҳлӯи бадани ҳарифро бисёр ҷустуҷӯ мекунанд, то як зарбаи қавии хо бо дасти чап, хо бо дасти рост бошад, бизананд, то ин дидорро ба анҷом мерасонанд. аммо Баҳодур бештар бинед дар равнди дуюм ҳам ҳолати мавқеи бозингарро ба истилои гравигро гирифтааст, чун аз ҳисоби техника иҷро мекунад зарбаҳояшро. бинед ҷеб, ҷеб, ҷеб ва як зарба ба будан иҷро кард. лаҳзаҳои такрориро мебинем. бо оғоз гардидани иди Наврӯз ва чорабиниҳои тантанавии наврӯзӣ, яъне варзишӣ, ки пештар мусобиқоти гӯштини миллӣ баргузор гардида буд, ки 27 кишвари ҷаҳон ширкат варзида буданд дар ин
чемпионат дар ин мусобиқот ва тавонистанд дар як сатҳу сифати бисёр олӣ мусобиқаро гузаронанд, чун ин ҳама дастгириҳои пайвастаи пешвои миллат аст. раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ ки пайваста мароқ зоҳир мекунад ба алалхусус ба варзишгарон барои боз ҳам дар сатҳи хуб гузарондан. инҷо бинед боз ҳолати нокдаун аст. ҳолати нокдаун аст. аллакай дуюм маротиба Баҳодур Усмонов ҳайрифашро ба нокдаун мефиристад. инҷо вазъи варзишӣ Баҳодур Усмонов хуб аст. ҳатто бинед бо акнун ба ҳолати рақсидан даромад Баҳодур Усмонов, яъне рақсҳои мавзуни варзишӣ мегӯянд ки нобиғаҳои бокси олам аз қабили Рой Ҷонс, Муҳаммад Алӣ, Майк Тайсон, инҳо бештар, яъне Рой Ҷонс ва Муҳаммад Алӣ бештар онҳо бо пойҳои худ ҳаракат мекарданд, бо рақсҳои мавзуни варзишии худ ҳарифонро мафтун мекарданд ва бо ду-се зарба метавонистанд ҳарифашонро ба замин рафтанд. аммо инҷо боз ишора мекунад ҳарифи Баҳодур, яъне як сару гардан, ду сару гардан хато ҳам намекунам, ду-се сару гардан Баҳодур Усмонов аз ҳарифаш болотар аст. яъне инҷо аз ҳама варзишгарони фаъол, варзишгароне ки бештар қаҳрамони ҷумҳурӣ гаштаанд, бештар берун аз кишвар қаҳрамон гаштаанд, онҳо даъват шуданд. яъне бинед Баҳодур ба осонӣ, бо як роҳат, бо як чобукӣ бинед ҳарифро чӣ гуна бартарии кулиро ба даст меорад. ҳатто инҷо Аҳмадов аллакай таслим гаштааст, ҳатто мехоҳад зуд ин рақобат анҷом биёбад, аммо 20 сония дигар боқӣ мондааст. дар ин 20 сония Баҳодур Усмонов метавонад боз як нокдауни дигар ва ё нокаут кунад ҳарифро, яъне ба замин биафтонад бо як зарбаи қавии худ. аммо Баҳодур Усмонов бинед раҳм мекунад ҳарифро, яъне раҳм мекунад, яъне зарбаи қавӣ намезанад. инҷо бо ишора боз нокдауни сеюм аст. окей, нокдауни сеюм аст аллакай ва раунди сеюм анҷом аст. мо бо як итминони комил гуфта метавонем ки дар се раунд дар ин дидор бо бартари куллӣ Баҳодур Усмонов пирӯзиро ба даст овард. ана ҳамин гуна дастгири шумо мухлисон ба хотири Баҳодуров. инҷо фаъолони кишвар, мухлисон, ҳавасмандон, зиёиён низ дар ин шоми бокс дар шаҳри Душанбе дар маҷмӯаи варзиши обии дӯсти миёни Тоҷикистон ва ҷумҳурии Ӯзбекистон бо як самимият омаданд то набарди қуввоозмоӣ, яъне рақобати варзишгарони. Итак, уважаемые дамы и господа, в этом поединке единогласным решением судей победу одержал Баҳодур Усмонов. И аплодисменты его сопернику Мухаммад Али Ахмадову. яъне мукофоти пулӣ аст бинагони арҷманд, $5000 доллари амрикоӣ ба нафари пирӯздашта ва $2500 амрикоӣ ба нафари а победитель Баҳодур Усмонов сертификатом $5000. албатта Усмонов Баҳодур бисёр олӣ. И общее фото. бештар низ боз
дар баробари ин мусобиқоти бошукӯҳ боз чанд ҳафта пеш мусобиқоти ҷумҳураи оид ба бокс низ гузашта буд ки он ҷо низ бонувон иштирок карданд. яъне дар сатҳи бисёр ҷаҳонӣ ва байналмилалӣ буд, чун Баҳодур Усмонов дар рақобати ниҳоии худ сазоварҷӯи аввал гашт ва пештар низ баъд аз мусобиқоти ҷумҳуравии оид ба бокс доир ба ҷашни таҷдиди наврӯзи байналмилалӣ мусобиқоти гӯштингирӣ яъне гӯштини миллӣ барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Душанбе мусобиқот баргузор гарда буд ки бозам 26-27 кишвари қораи олам аз Аврупо ва Осиё иштирок карда буданд. Судьи у ринга: ин ҳама Алишер дастгириҳои Алтаев, пайвастаи Уктам Басаров и Мехрод Шумаров. ба диққати ҳамаи дӯстдорони гӯшти шаҳдвори мурғ, Sanders Basket KFC дӯстдоштаи шумо бо гӯшти лазизи мурғин, стрипсҳо ва байтсҳо акнун дар шакли комбо бо картошкаи фри ва соус бо таби дили шумо. Sanders Basket комбо ҳамаги 40 сомонӣ танҳо дар KFC. дар ин наврӯз чӣ навгонӣ аст? таъми наврӯз дар якҷоя. арсаи байналмилалӣ муаррифӣ мекунам. ин аз ҳама дастгириҳо ва пайвастаи ҳукумати кишвар аст. яъне зина ба зина, рӯз ба рӯз, сония ба сония ҳар лаҳза кишвари мо рушд кардааст. шаҳри дилораи мо Душанбеи азиз, бинед ана ҳамин мусобиқотҳои ҷумҳуриявӣ ки сатҳашон ҷаҳонӣ ва байналмилалӣ аст, имрӯз садо баланд мешавад. Добро пожаловать в красный угол ринга боксер из Таджикистана Давуд Махкамов. варзишгари кишвари мо Давуд Махкамов ба майдон ворид мегардад. вазни 71 кг. мутаваҷҷеҳ мешавем вориди варзишгар. Итак, знакомьтесь, боксер в синем углу. Ему 22 года, рост 180 сантиметров, вес 71 килограмм ровно. Его профессиональный рекорд – один бой, который он завершил победой. Из Узбекистана Сухроб Каимов. А вот и его соперник в красном углу. Боксеру 20 лет, его рост 175 сантиметров, а вес 71 килограмм ровно. Профессиональный рекорд без поражений, 2 ничьих. Он представляет Таджикистан. Приветствуйте, Давуд Махкамов. варзишгарони бисёр ҷавон ҳастанд дар ин синни сол, олбаста синни сол
Нурулло Алиев варзишгаре ки дар риштаи варзиши вардҳои омехта ММА ба истилоҳ тавонист ҳарифи худро шикаст бидиҳад ва ба даври навбатӣ роҳат бигирад. Нурулло Алиев буд. акнун мо мутаваҷҷиҳи раунди аввали дидори навбатӣ мегардем. дар вазни 71 килограмм Маҳкамов Довуд ва Каимов Суҳроб аз кишвари Ӯзбекистон. Маҳкамов Довуд бошад аз кишвари азизи мо шаҳри Душанбе ва Тоҷикистони азиз. Маҳкамов Довуд пирони сурх доштааст, яъне дастпӯшҳои сурх дорад. ҳарифаш бошад Каимов Суҳроб бо дастпӯшҳои кабуд рақобат карда истодааст. Маҳкамов Довуд варзишгари мо бинед зуд мавқеи дифоъро ишғол кард, чун қомати ҳарифаш каме аз ӯ баландтар аст. қавӣ аст дар мавқеаш. аммо Довуд бошад зуд худро ба рӯи ҳарифаш ҳаво медиҳад, яъне мепартояд. яъне ин ҳолат хуб нест. масалан инҷо як ҷеби бисёр қавӣ зад ба рӯи ҳарифаш Довуд. аммо бинед рақиби Довуд Суҳроб аз кишвари Ӯзбекистон дар пойҳояш бинед чӣ гуна ҳаракат мекунад. чолокона бинед чобукона ҳаракат мекунад аз ба самтҳо ба паҳлӯҳо. аммо ҳарифи Суҳроб яъне Довуд аз кишвари мо яъне ба гумон мерасад ки саросима аст читавре ки яъне бинед боз ба хато зуд худро ба рӯи ҳариф мепартояд. яъне ин ҳолат аз суст будан дар мавқеи худ аст, қавӣ набудан дар мавқеъ аст, чун зуд пайхас мекунад варзишгар. варзишгарони ҳирфаӣ асан анамин ду зарбаи мустақим ва як зарба аз паҳлӯ хук иҷро кард. Каимов яъне Маҳкамов Довуд варзишгари кишвари мо. довар ишора мекунад боз Маҳкамов Довудро ки рӯйро каме бардоштан лозим. ҷеб ва бадан ду зарбаи мустақим. ҳар ду варзишгар хуб омода ҳастанд, аммо каме паҳлӯҳои масалан каму костагиҳои худро Довуд дар раунди аввал ба ҳарифаш Каимов Суҳроб нишон дод. ин корро бояд намекард, чун Суҳроб аз ҳамин варзишгари кишвари Ӯзбекистон дар раунди аввал санҷиш кард. Довуд бошад хуб рақобат кард, чолок буд, зарбаи ҷеб зад, зарба тан зад. мураббиаш низ ишора мекунад. инҷо мураббии Суҳроб аз кишвари Ӯзбекистон, мураббиаш танҳо мегӯяд бо дасти рост агар тавонисти ҳарифатро дошта бо як зарбаи рост, зарбаи мустақим кавӣ метавонӣ ӯро хуб зарбаи сахт бизанӣ. аммо инҷо бинед наварҳои сӯзкарро паркониро чолок буд, фаъол буд, аммо бештари зарбаҳояш ба рӯи ҳарифаш на, аммо ба рӯи дастпӯшҳо, ба дастпӯшҳои ҳарифаш афтид. раунди дуюм аст. бисёр зуд раунди аввал ба анҷом расид. мутаваҷҷиҳ мешавем раунди дуюм. акнун фаъол гашт Довуд. ҳамин гуна мавқеъи пештавиро бояд ишғол мекард дар раунди аввал. дасти росташ фаъол аст бештар, аммо шумо рақиби Довудро тӯҳфа қабул накунед, чун Суҳроб аз кишвари Ӯзбекистон ин варзишгар қавӣ аст.
این کارو باید نکنه. داوود این میدان است، رقابت است. میدان دلیر است، از دلیر است. اینجا تهمتنان دلیران وزبین، یعنی با یک شکوه با تمکین رقابت میکنند. آسان آن همین ضربه قویه که با دست چپ برای سهراب زد داوود بسیار سخت و قوی بود. باز یک ضربه قوی دیگر، ضربه مستقیم برای سهراب است که کشور ازبکستان زد. آن همین باز در دستگیری مخلصان با یک ضربه زدن و با صدای بلندی مخلصان داوود رو بینید باز فعالتر گردونید. اینجا به بدنی حریف ضربه اش رسید از داوود. حالت کلینچ است. دو ضربه دیگر با دستی راست و چپ، جب و ضربه مستقیم. اینجا سهراب چرا اشاره میکند، صحبت میکند. اینجا داور نیز میتواند آگاهی دهد، اما نه، اینجا باز به سراسیمگی رو میدهد داوود محکم و فرجگری ما. یعنی میتوان گفت که شاید یک اصولی خاصی داوود باشد. دو ضربه مستقیم و با دست چپ یک ضربه دیگر در آخر از سمت پهلو ضربه زد. سوینگ خوک آسان. ببینید اینجا خون جاری شد از پیشانی سهراب ورزشگری، یعنی کشوری ازبکستان. از پیشانیش خون جاری شد. اکنون اینجا دکتر باید خلاصه خود رو برارد. بوکس این نوعی ورزشی بسیار دشوار است. از کدام خاطر؟ از اون خاطری که آنها بیشتر در اون حالتی که اگر از مسافه نزدیک بسیار رقابت کنند میتوانند با سر، یعنی یکدیگر رو با سر ضربه بزنند. همین بیشتر حالتها رخ میدهد برای جراحت بسیار وزنین برداشتن. اینجا رقابت ادامه دارد. مخلصان بسیار با یک شور و غوغا، یک صدای بلند دستگیری میکنند، مخلصی میکنند. باز خون جاری شد اینجا، اما راوند دویم به انجام رسید. دستگیری مخلصان بحری داوود است، محکم اف داوود. این همین ورزشگری امیدبخش کشوری ما. شاید بینید در راوند یکم و دویم من فکر کردم اونجا بسیار با سراسیمگی راه داد، اما بودن حالتهای سراسیمگی، حالتهایی که با سراسیمگی راه داده بود داوود، لیکن شاید اصول خاصی او باشد. یعنی حریف رو اومده میکند، سراسیمه میکند، اومده میکند و دو سه ضربه با یک صدای تاجیکستان. خب نوارهای تکراری رو میبینیم. ضربه های سهراب نیست قوی هستند. بینید یک ضربه میزنه، ضربه مستقیم بروی این نبرد دوستی است میان تاجیکستان و جمهوری ازبکستان. راوندی سیوم است. راوندی سیوم ورزشگران رو به مرکزی میدان دعوت میکند رفری مرکزی. ادامه تنتنه‌های ایدانه نوروزی، یعنی ورزشی در طولار ورزشی مجموعه آبی و قصر تنیس شهر دوشنبه. شامی بوکس است. دیدار میشویم. این مسابقاتی، یعنی مسابقاتی دوستانه است. دسته های یک کچین هر دو کشور دعوت شدند، یعنی در نبرد هستند در میدان. این جفتی سیوم است، وزن 71 کیلوگرم. اکنون راوندی آخرین است. اینجا هر دو ورزشگر تلاش کرده ایستادند تا برتری رو به دست بیارند، چون راوندی سیوم راوندی
ҳал кунанда аст. Оҳ, аҳсон! ан ҳамун ҷеби бисёр қавиро барои ҳарифаш зад Довуд. Боз зарба, боз ду зарбаи дигар. яъне бо ана ҳамин гардишҳои саросемагии худ Довуд тавонистааст ки бинед чӣ гуна зарба бизанад барои ҳариф. ду се зарба. ҷеб боз ишора мекунад. зарбаи мустақим, аммо на инҷо на ҳолати накдаун ва на ҳолати накаут аст. бинагони арҷманд, чун ҳолати тасодуфӣ буд. яъне ба замин лағжид рафтид. бисёр аз масофаи бисёр тӯлонии ёрш дифоъ мегӯянд, ба истилоҳ ёрш мегӯянд, дифоъи тӯлонӣ. маҳкам Довуд рақобат карда истодааст ва Суҳроб бошад, варзишгари кишвари Ӯзбекистон инҷо мавқеи пештавиро ишғол кардааст. То ба ҳол кӯшиш мекунад Довудро ба канори ринг гузораду зарбаборон кунад, аммо Довуди бо ҷасур, бо ғаюр бинед кӯшиш мекунад ба паҳлӯҳо ҳаракат кунад ва зарба бизанад. инҷо рақобати касбӣ аст бинагони аҷманд. инҷо ҳар ҳолат метавонад рух бидиҳад. ҳолати накаут, накдаун, ҷароҳати вазнин, ҳолати клинч аст. акнун варзишгарон хаста гардиданд. сонияҳои ба шумор боқӣ мондааст ва Довуд талош мекунад то бештар зарба бизанад, аммо инҷо Суҳроб усули қареб буд ки усули гӯштинро истифода барад. ба назари ман ҳамин гуна расид ки Довуд варзишгари мо фаъол буд, бештар бешак шубҳа ғайюр буд, аммо бештари зарбаҳояш бинед муаллақ буданд дар ҳаво. инҷо мо хулосаи дуваронро интизор мешавем. ҳоло ҳам ҳаракат мекунад Довуд, ҳоло ҳам меҷаҳад, мепарад, мехоҳад як раунди дигар, раунди иловагӣ рақобат кунад. бинед бо ҳамин ҳаракатҳояш. Суҳроб аз кишвари Ӯзбекистон варзишгар ноҳиҷор менамояд. ҳолати рӯҳияш интизори хулосаи доварон мешавем ки дар ин дидор пирӯз гашт. ҷо акнун мо дидем ки пирӯз гашт. Албатта. Итак, Давуд Махкамов получает сертификат на стоимостью в $2500. А победитель сертификат на 5000. илтифоти пулӣ бари ҳарду варзишгар. Каимов Суҳроб аз кишвари Ӯзбекистон сазовори $5000 амрикоӣ мегардад ва ҳарифаш бошад аз кишвари мо ҷумҳурии Тоҷикистон. Маҳкамов Довуд $2500. мухлисони азиз, нафароне ки дар инҷо ҳузур доранд, дар баробари ин мусобиқот ҳамчунин имрӯз бозӣ бурднок аст. барои иштирокчӣ бозии бурднок шудан шумо метавонед ки сараввал обуна шавед ба президенти IBA Омар Кремлёв ва ҳамчунин ба бокси Тоҷикистон Таҷик боксинг ва дар инҷо сторис кунед. ҳар нафаре ки беҳтарин сторис мекунад дар анҷоми ин дидор албатта мукофот
10 iPhone 14 انتظار از غالبانا. یک کف کبی سمه بین شما مخلصان. Узбекистана Барс Турхаев. Его соперник в красном углу ринга. Спортсмену 25 лет, рост 179 сантиметров, вес 80 килограммов ровно. Профессиональный дебют. Он представляет команду Таджикистана. Приветствуйте, Шабоз Фаин Нигматуллаев. Шабоз Нигматуллаев ва Марс Тураев вазни 80 кг ҳар ду варзишгар омодаи рақобат ҳастанд ва дувари маркази рефери маркази ҳар ду варзишгарро ба марказ даъват мекунад ва мунтазир мешавем. қомати ҳарифаш Шабоз каме баландтар аст, бозуҳои ӯ низ дарозтар аст ва як бартарии куллии Шабоз дар он аст ки бисёр техникаи олӣ дорад. аз мавқеи чап рақобат мекунад. осон ҷеб ишора меосон ду зарбаи мустақим мегардад рӯи Шабоз. ин вазн вазни 80 килограмм акнун ҷаззобтар мегардад, чун зарбаҳо бисёр вазнин ва қавӣ ҳастанд. Шабоз зуд мавқеи пештавиро ишғол мекунад ва бинед ду зарба ҷеб ва як зарба ба бадан.
ҳарифаш низ тӯфанест. бинед чӣ гуна рақобат мекунад. дастҳояш пурра ба поин фардор шудааст. оҳо, як зарбаи қавӣ дигар мустақим дар ҷои Шаҳбоз. бинед дастҳои ҳарифи Шаҳбоз пурра ба поин фароварда шудааст. яъне ин фурсат аст, ин имконият аст. дар ҳоле ки Шаҳбоз дастонаш бардоштааст, яъне хуб идора мекунад мавқеи худро. на ин Шаҳбоз мисли ҳарифаш боз анамун нағмаомез ҳаракат мекунад. ҳарифаш бинед Шаҳбозро мафтун мекунад бо ҳаракатҳои худ. бо бинед ба паҳлӯҳо ҳаракат мекунад ва Шаҳбозро ба худ ҷалб мекунад. майл ба ӯ кунад то зарбаҳои пинҳонӣ бизанад, чун дар акси ҳол, айни ҳол вақте хуб мушоҳида мекунед вазъи омодабошии варзишгарро инҷо мефаҳмед ки варзишгар, яъне баъзе варзишгарон тактикаи хоси худро доранд. як зарба перкот зад ба рӯи Шаҳбоз ва ба ҳадаф нарасид. ҷеб ишора мекунад. асон ҳамин як зарбаи мустақими Шаҳбоз бинед аз дохили дастпӯшҳои ҳарифаш гузашт ва ба рӯи ҳариф зад. Шаҳбоз мавқеаш пештаф аст, яъне мавқеи дифоъро ишғол накардааст. идора мекунад ҳудуд, яъне анамун ҳудуди мавқеи ишғол кардаи ҳарифашро. бисёр озод худро ҳис мекунад ҳарифи Шаҳбоз. Тураев Марс, яъне дар зинаи касбӣ баромади аввалини ӯ аст, яъне Тураев Марс, бозигари кишвари Ӯзбекистон. ва бисёр фикр мекунам дар баъзан маврид подарҳаво низ ҳаст. Шаҳбоз бисёр қавӣ аст, аммо бинед Шаҳбоз бисёр худро хуб идора карда истодааст, аммо зарбаҳояш бештар ба нишон ба ҳадаф нарасида истоданд. инҷо боз бештар талош кунад, бештар кӯшиш кунад. яъне ин дидори чорум аст, бинандагони арҷманд. дидори чорум аст. 7 дидор дар умум варзишгарон рақобат мекунанд. 3 дидор паси сар шуд ва ин дидори чорум аст. ҳисоби умумӣ 2-1 ба нафъи варзишгарони кишвари Ӯзбекистон аст. агар Шаҳбоз дар ин дидор пирӯз гардад, ҳисоб 2-2 мешавад, мусовӣ, ва боз 3 дидори дигарро мо интизор мешавем. яъне ҳисоби умумии даставиро ман дар назар доштам. яъне инҷо шоми бокс аст. инҷо ду дастаи яккачини ҳарду кишвар, кишвари ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ӯзбекистон бо ҳам ҷамъ омадаанд ва ин дидори чорумин аст. Шаҳбоз боз ҳам мавқеи пештавиро ишғол кардааст. инҷо Тураев Марс кӯшиш мекунад зарба бизанад. 2 зарбаи ба ҳадаф расид, аммо Шаҳбоз бинед ба ҷигари Тураев Марс зарба мезанад ва худ дифоъ мекунад аз зарбаи қавии ҳариф. Шаҳбоз ишора мекунад мухлисон, аммо ӯ бояд хуб бедор, ҳушёр ва чоло кунад зарба бизанад. душвор аст, бисёр душвор аст. бинед довар ҳатто ишора мекунад, довари Шаҳбоз ки ҳар лаҳза фишор биёвар. осон як зарбаи мустақим диёр дар ҷои Шаҳбоз. бисёр хуб рақобат мекунад Шаҳбоз, аммо ҳарифаш бошад аз ҳисоби дастони бозуҳои дароз доштани ҳарифи Шаҳбоз, бинед қоматаш низ баландтар аст. бартариро дар аз анамин ҳисоб бартариро ба даст овардааст ҳарифи Шаҳбоз. боз ҳаракат мекунад бо гардишҳо. фишор биёвар, ишора мекунад
довари Шабоз. Ҷеб. инҷо бале довар ишора накардааст. идома дорад. ҷеб ду зарбаи мустақим ба ҷигар аперкот, аммо ду зарбаи ӯ ба дифои Ариф зада шуд. Тураев Марс варзишгари кишвари Ӯзбекистон 20 сол дорад. мо такрор кардем, игвар мешавем. Шабоз 5 сол аз ӯ бузургтар аст. таҷрибаи Шабоз бештар аст назар ба ҳарифаш. ҷеб дар иҷрои Тураев Марс. ҳар ду варзишгар хаста гаштанд, ҳар ду варзишгар бема доранд. ин ҳоло раунди дуюм аст. ин ҳоло танҳо раунди дуюм аст. як раунди дигар моро дар пеш интизор аст. ҳолати клинч аст. ёдовар мешавем дар вазни 63-5 килограмм Баҳодур Усмонов пирӯз гашта буд. акнун Шаҳбоз Ниъматуллоев дар вазни 80 килограмм рақобат карда истодааст муқобили рафиқи бисёр қавӣ ва сарсахташ аз кишвари Ӯзбекистон, Тураев Марс. аъзои такрориро мебинем дар ҳамон ҳолатҳое ки бештар бартарӣ ба даст овардааст. инҷо маълум аст зарбаҳои Шаҳбоз бештар дақиқтар буданд. овози раунди сеюм аст. ҷароёни ин мусобиқоти дӯстона аз он далолат медиҳад ки номаш нуфузаш ҷаҳонӣ аст. пас аз ин мо метавонем боз мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ ва байналмилалиро оид ба бокс сатҳи сифати касбиро дар инҷо гузаронем. аммо раунди сеюмро идома дорад. инҷо Шаҳбоз бештар фаъол гард. бинед ҳар варзишгаре ки яъне 4 дидоре ки ин чорумин дидор аст варзишгарони мо баромадан, ҳар 4 варзишгарони тоҷик танҳо мавқеи пештавиро ишғол карданд. танҳо ба самти пеш зарба мезананд, дифоъ мекунанд, зарба мезананд, дифоъ мекунанд. аммо инҷо баъзан дар баъзан маврид хусусияти хос, яъне усулҳои хоси ин варзишгарони кишвари Ӯзбекистон низ барало маълум мегардад. инҷо онҳо бинед Шаҳбоз ду зарба, як зарбаи мустақим, ҷеб ва аперкот ба рӯи ҳариф зад. бисёр қавӣ. бинед дар ҳолати зарба задан ҳатто зарбаҳои варзишгарон садо медиҳад. рақобати касбӣ, яъне ҳирфаӣ ана ҳамин аст. инҷо доваришон ба пушти сар зарба задан мумкин нест, иҷозат нест. Шаҳбоз акнун ана ҳамин зарбаи мустақим ба рӯи ҳарифзадаи Шаҳбоз ӯро бисёр дар ҳолати ногувор гузошт. Шаҳбоз бештар акнун фаъол гардид. Тураев Марс варзишгари кишвари Ӯзбекистон ӯ низ бисёр қавӣ зарба дорад. бинед ишора мекунад ба Шаҳбоз. ҷеб зарбаҳои Шаҳбоз зарбаҳои ҳадафмандона аст, нишонрас аст. як то зарба мезанад, бинед аммо ба ҳадаф қавӣ. бинед чӣ гуна қавӣ зарба мезанад.
ҳолати клинч буд ва дар ин ҳолат зуд Шабоз зарбаи дуруст. Свинг аз паҳлу. Боз як свинги дигар аз масофаи наздик. Свинг аз канори рӯй, аз масофаи дур зарба зад ба нишон. Нарасид ва свинг аз канори рӯй, аз масофаи наздик. Хуб қавӣ ба паҳлу, ба канори рӯй зарба зад. Боз як зарбаи дигари Шабоз. Аҳсан, инҷо дар зарба. На, инҷо зуд. Аҳсан. Инҷо фикр мекунам, яъне дар раунди дуюм ва сеюм бартари кулиро ба даст оварда буд Шабоз. Аммо боз мебинем. من باور دارم که شما لذت برده ایستاده از این نبردهای دوستی، نبرد قهرمانان. تاجیکستان Итак, уважаемые дамы и господа, по завершении этого жаркого поединка единогласным решением судей победу одержал Шабоз Нигматуллаев. албатта бо итминони комил дорони кунҷӣ голгузорӣ кардан ва Шабоз Нигматуллаев дар ин дидор дар вазни 80 килограмм пирӯзиро ба даст овард. Аҳсан мекунед. Мукофоти пулӣ. Сертификат на 5000. Бале, мукофоти пулӣ ба ҳар ду варзишгар иқдом мегардад. барои нафари пирӯз гашта $5000 амрикоӣ ва барои нафари мағлуб гашта $2500 амрикоӣ пешкаш мегардад. акси умумии ҳарду варзишгар ва ин навъҳои такрорӣ, зарбаҳои қавии Шаҳбоз ва идораи мавқеи ёршникҳои тӯлонӣ Тураев Марс. ин набардҳо ҳамчунин конкурс аст. шумо барои иштироки ин конкурс будан метавонед ки ба аккаунти инстаграми Омар Кремлёв ё Таҷик боксинг дар он ҷо обуна шавед ва сторис карда ҳар дуро қайд намоед ва метавонед ки дар охири набардҳо ғолибонро муқаррар карда соҳиби шоҷоиза iPhone 14 Pro мегарданд. фаъол бошед. акнун дидори чорум низ ба анҷом расид ва интизори дидори навбатӣ перед пятым поединком счет матчевой встречи равный 2-2. Албатта, ду бар ду аст ки мо шумо Продолжаем и представляем вам трехраундовый бой в первом тяжелом весе. Судьи у ринга: Алишер Алтаев, Актам Базаров и Мехродж Умаров. И с ударом гонга ваш рефери Акмалжон Абдуллаев. рефери марказӣ Акмалжон Абдуллаев ба мухлисон фаъол бошед. маркази рингу мухлисон Добро пожаловать в синий угол ринга боксер, представляющий Узбекистан, Рустамбек Насретдинов. албатта ҳарду варзишгарро муаррифӣ мекунанд барои ворид гаштан. Рустамбек Насретдинов варзишгари кишвари Ӯзбекистон ба ринг ворид мекунад. тазбит мешавад.
интизори ваҷгари пирони сух дошта 66 килограмм Каримов Парвиз аз кишвари Тоҷикистон шаҳри бошад. А в красный угол приглашается боксер, представляющий команду Таджикистана. Встречайте, Парвиз Каримов! Парвиз Каримов акрум майдон ворид мегардад. Интизори рақобати Парвиз Каримов мегардад. Вазни 66 килограмм Каримов Парвиз ваҷгари пирони сух дошта ба ринг мегардад. ҳарифаш бошад Насриддинов Рустамбек аз кишвари Узбекистон пироҳани Представляю вам кабуд соперника. дошта. Боксер в синем углу. Ему 22 года, рост 182 сантиметра, вес 86 килограммов. Это профессиональный дебют спортсмена. Он представляет команду Узбекистана. Приветствуйте, Рустамбек Насреддинов! Его соперник в красном углу ринга. Боксеру 25 лет. Его рост 193 сантиметра, а вес 86 килограммов. Так же, как у оппонента, профессиональный дебют. Он представляет Таджикистан. Парвиз Каримов! рефери маркази ардвачгаро омодаи бад менамояд ва албатта тартибот ба қоидаи дохили рингро ба ардвачгар мерасонад. оғози раунди аввал ваҷгари кишвари мо ҷумҳурии Тоҷикистон Каримов Парвиз вазни 86 килограмм. Бинед қаду қомат баландтар аст назар ба ҳарифаш. Дастуни дарозор инҷо бинед дар ҷавоб Насриддинов Рустамбек як аперкот иҷро кард, зарба зад. боз анамон хатогиро иҷро мекунад Каримов варҷгари кишвари мо. ду зарба мезанад ва як зарбаи ҷавобӣ аз паҳлӯ. инҷо свинг ва хук аз паҳлӯ аз канори рӯй Насриддин Рустамбек зарба мезанад. ҷеб ишора мекунад Каримов. инҷо назар ба оне ки Рустамбек Насриддинов зарбаҳои қавӣ дорад дар баробари ӯ. Каримов Парвиз ваҷгари кишвари мо бо ҷебҳои худ кӯшиш мекунад аз масофаи муайян зарба бизанад. Насриддинов бештар бинед таваккал мекунад, чун вақте бо ҳарифи қомат баланд дастуни зарбаҳои қавӣ дошта рақобат мекунӣ бисёр душвор аст. Аммо Насриддинов Рустамбек ваҷгари кишвари Узбекистон бинед қавӣ зарба мезанад. ҷавобан зарбаҳояш бисёр сангин ва қавӣ ҳастанд. аммо инҷо Каримов Парвиз ваҷгари кишвари Тоҷикистон пирони сух дошта, яъне дастпӯши сурх дорад. ҷеб ишора мекунад. ҷеб
аперкот ва хук аз самти палу зарба зад ва ба нишон расид, ба ҳадаф расид ин зарба. ду зарбаи дигар. ҷеб бо дастиро зарбаи мустақим ва аперкот аз паҳлӯ. ҷеб ишора мекунад боз Каримов. инҷо бинед акнун ҳар ҳолат ҳар гуна аст. Насриддин Рустамбекро бинед нест. Дар ҷавоб ду хук аз паҳлӯ аз масофаи дур бинед чӣ гуна бо қомати паст иҷро мекунад, зарба мезанад. Асан инҷо бояд зарбаи мустақим дар иҷрои Парвиз ҳамон равнди аввал ба анҷом расид. бо ин қомати қаду баст, бо қомати баланд, бо дастони дароз бояд бисёр масофаи муайянро гирифт то ҳариф наздик нашавад. саҳаргоҳон ки хуршеди мунаввар зирӯи боми дунё мекашад сар, чунон ки бар сари зибо арусе бипошад бар сари ту зевару зар. аҷаб шаҳри дилорои Душанбе, хаёлам зеби дунёи Душанбе. варзиш посиди сулҳ аст. варзиш нерӯмандӣ аст, солимӣ аст, тарзи ҳаёти солим аст. яъне манзури ман он аст ки миёни варзишгарон, миёни мардуми кишвар на танҳо самти варзиш, яъне на танҳо варзиш онҳоро бо таҷриба қавӣ нерӯманд мегардонанд, балки дӯстии ин ду миллат қавӣ мегардад. дӯстии ин ду миллат бештар мегардад. ин дидор, ин шоми дӯстии кишвари ҷумҳурии Тоҷикистон ва Узбекистонро болотару мустаҳкамтару устувортар мегардонад. чун мо ҳамсоя, бародар, дӯст ҳастем, ин набардҳо, ин рақобатҳо боз ҳам шаҳрҳои моро, пешравиҳои шаҳри моро зебо ва ҷилотар мегардонанд. аз ҳамин хотир варзиш на танҳо баҳри солимӣ, қавӣ буданд, пуртаҷриба гаштан, балки дӯстиро низ қавӣ мегардонад. инҷо равнди дуюм аст. ҷеб ишора мекунад. аз қомати баланд ва дасти дароз доштанд Каримов мавқеи миёнаро ишғол кардааст. на самти пеш яъне ҳаракат мекунад ва на самти арқӣ. ва бинед ин ҳолат, ин мавқеъ боис мегардад ки ҳарифи ӯ боз дубора зарба бизанад. фикр мекунам бо мураббиаш машварат карда буд ва як тактика ва усули хосро пеша карда буд. аммо инҷо бинед Насриддин Рустамбек аз кишвари Ӯзбекистон варзишгани дастпӯши кабуд дошта бо дасти рост ишора мекунад ва бо дасти чап бинед хук аз паҳлӯ мезанад ва ба ҷигари Каримов Парвиз низ зарба мезанад. яъне кӯтоҳ карда бигӯем Каримов суръаташ каме сустар аст Парвиз. ине бинед ана ҳамин зарбаҳои обдор, бинед ду се зарбаи қавӣ, боз асан зарбаҳои пайдарпай, силсила зарбаҳои пайдарпай ҳарду варзишгар кӯшиш мекунанд ба ҳарду фишор биёранд. инҷо боз як зарбаи мустақими дигар дар иҷрои Парвиз, ду се зарбаи дигар, як аперкот дар аз паҳлӯ, агар свинг аз паҳлӯ аз масофаи дур ба рӯи ҳариф мезад, шояд мо Насриддин Рустамбекро дар замин дар ҳолати нокдаун ва ё нокаут медидем. аперкот, ҷеб фикр мекунам Насриддин Рустамбеков дар ҳолати бисёр ногувор, як зарба танҳо. аммо аҳсан ба ҳарду варзишгар, аҳсан ба иҷрои зарбаҳои қавӣ ҳарду варзишгар. аммо Каримов парварзишгари кишвари мо бинед бешак шубҳа аз дастҳони нав, акнун аз дастҳони дарози моҳири қавии худ истифода бурда истодааст. ин корро бояд дар равнди якум мекард, ин зарбаҳоро бояд дар равнди якум мезад то ки ҳарифро ба нокаут бифиристад. аҳсан, ана ҳамин аввалин нокдаун дар равнди дуюм ба вуқӯъ пайваст. бештар бояд зарба бизанад. ана ҳамин гуна аз самти паҳлӯ, ду се ҷеб зарбаи мустақим,
на ҳолати клинч дар сонаҳои охири раунди дуюм Каримов Парвиз тавонист ҳарифи худро ба нокдаун бифиристад. дар ҳоле ки кишвари ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳоли ҷоннокёбӣ қарор дошт, манзури ман солҳои пеш буд, чун мардуми кишвар орзу мекарданд, варзишгарони кишвар орзу мекарданд, аммо ҳама зина ба зина, рӯз ба рӯз, сония ба сония ҳама шароит муҳайё гашт. ин ҳама неъмат пешак шуд бо ҳидоятҳои пешрои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва бо азму талошҳои раиси шаҳр Душанбе Рустам Эмомалӣ аст ки имрӯз зебо ва дилрабо гашта ва мо шоҳиди ин гуна мусобиқотҳои бошукӯҳ ҷаҳонӣ ва байналмиллӣ гашта истодем. ҳоло дар ҳоле ки ин мусобиқотҳо яъне сатҳашон яъне номгузорияшон масалан шоми дӯстӣ масалан пештар мусобиқоти кушоди ҷумҳуриявӣ ки гузаронда будем номашон ин тавр аст, аммо сифаташон ҷаҳонӣ ҳастанд, байналмилалӣ ҳастанд. инҷо бинед зарбаҳои боз пай дар паи ҳарду варзишгор. Каримов Парвиз акнун ҳис кард, дарк кард ки дастҳо, бозуҳо, панҷаҳои ман барои ана ҳамин муштборон кардани ҳариф будааст. нав дарк кард, чун қомати баланд дорад, дастони дароз дорад, масофаро хуб нигоҳ медорад. танҳо зарба лозим буд. инҷо зарбаҳо аллакай ба рӯи ҳарифаш зада шуданд. инҷо Насриддинов Рустамбек варзишгари кишвари Ӯзбекистон ист, дар канор нест, ӯ тӯҳфа нест. ӯ дар раунди аввал бештар кӯшиш карда буд, яъне Каримов Парвизро бисёр дар ҳолати ногувор гузошта буд, аммо аз dastoни дароз ва қомати баланди ҳарифаш Парвиз ҳеҷ наметавонад ӯро дар ҳолати бисёр ногувор гузорад, ҳеҷ наметавонад ӯро андаке шикаст бидиҳад. Парвиз акнун мавқеи худро ёфт. бинед зарба мезанад, ҷеб оҳо, Насриддин акнун хук аз самти паҳлӯ зад, боз свинг аз самти паҳлӯ зад. Каримов Парвиз дастонаш ба самти поён бароварда шудааст. инҷо фикр мекунам акнун ҳолати бисёр ногувор аст. набояд ҳолати раунди аввалро такрор кард аз ҷониби Каримов Парвиз. бисёр бемадор ҳастанд. раунди сеюм аст, раунди охирин аст. вазни 86 килограмм аст, ёдовар мешавем. шоми бокс аст, бозии дӯстона, рақобати дӯстона миёни дастаҳои якачини Ӯзбекистон ва Тоҷикистон аст ки ҳарду варзишгарон инҷо ҷамъ омаданд. ишора мекунанд. инҷо ҷеб ду зарбаи мустақим дар иҷрои Каримов Парвиз. Тоҷикистон дар миёнбанди Каримов Парвиз бо ҳарфҳои сурх Тоҷикистон навишта шудааст. ҷеб аҳсан ба ҳарду варзишгор. аҳсан ба ҳарду варзишгар ки бо ин гуна баромад дӯстии ин ду миллат боз қавӣ мегардад. бо ин чорабинӣ бо шукӯҳ дӯстии ҳарду кишвар қавӣ мегардад. аҳсан ба ҳарду варзишгор. аҳсан ба ҳарду варзишгар ки бо ин гуна баромад
дӯстии ин ду миллат боз қавӣ мегардад. Бо ин чорабинӣ, бо шукӯҳ дӯстии ҳарду кишвар қавӣ мегардад. خب انتظار است بازیگر کشور صدای خش رو برام بکنه مخلصا. Итак, дамы и господа, по завершении пятого поединка матчевой встречи единогласным решением судей одержал победу и выводит команду Таджикистана вперед со счетом 3-2 Парис Карчима. бо ҳисоби се барду бо душворӣ низ хато намекунем, чун Каримов Парвиз бозигari кишвари Тоҷикистон тавонист бо ҳисоби се барду ҳарифа шуда. Итак, церемония нокдаун ва пирӯз бигардад. $5000 амрикоӣ насиби Каримов Парвиз гардид. Победитель Парвиз Каримов. Албатта. Сертификат на $5000. ҳарифаш бошад $2500 насибаш гардид. مخلصانی عزیز بار دیگر یادداشت بشیم که در دایره نبرد قهرمان‌ها همچنین کنکورس ادامه دارد. باز بار دیگر به خاطر شما می‌رسانیم که برای اشتراکی کنکورس شدن شما باید با اینستاگرامی پرزیدنت IBA عمر کریملیوف و تاجیک باکسینگ در آنجا مرا شوید و استوریز کرده هر لحظه مسابقات را همراه باشید و یک صدای با تاجیکستان. Итак, мы продолжаем. Представляем вам шестой. аввали дидори ӯ дар бензина каспӣ Добро пожаловать в красный угол ринга боксер из Таджикистана Давлат Болотаев. Давлат Болотаев, бозигari умедбахши кишвари 92 килограмм майдон мегардад, интизор мешавад. 24 сол дорад. 92 килограмм вазнаш ба 186 килограмм. аввалин рақобаташ дар каспӣ ва ин бокс аст ки майдон мегардад. акун ҳисоби умумӣ ҳар ду дастаҳои якачӣ кишвари Тоҷикистон ва Ӯзбекистон 3-2 манафи кишвари мо аст. кишвари Тоҷикистон ҳисоби умумӣ 7 набар аст
7 Представляем набард вам аст ва соперника. 5 Боксер в панҷумин синем углу. набардаш. Ему 20 лет. Его рост Шашумин 180 набардаш. сантиметров, а вес 92 килограмма. Возмигар. Это профессиональный дебют. Он представляет команду Узбекистана Фотон Амир Самходов. А вот и его соперник в красном углу ринга. Бойцу 24 года, рост 186 сантиметров, вес 92 килограмма ровно. Его профессиональный рекорд 3 победы, ни одного поражения. Представляющий команду Таджикистана, приветствуйте, Давлат Болтаев! ёдовар мешавем дар бони аҷван ки ин ҳама дастгириҳо ҷониби раиси шаҳри душанбе танҳо барои рушди ин варзишгарон, танҳо барои иштирок дар мусобиқаҳои байналмилалӣ сатҳи ҷаҳонӣ ки парчами миллатро баланд бардоранд ҷасур ва қавӣ бошанд. раунди аввал оғоз гардид дар вазни 92 кг. Болтаев Давлат вазни 92 килограмм аст. пирвани сурх дошта, яъне дастпӯшҳои сурх доштааст. сканори сурхи ринг аст. ҳарифаш Самадов Амир аз кишвари Ӯзбекистон бо дастпӯшҳои кабут, яъне канори кабути инҷи ринг. унҷо як ҷиб аз ҷониби Самадов зада шуд. ҳар ду варзишгар чолок ҳастанд, ҳар ду варзишгар чобук ҳастанд. онҳо аз маркази майдон рақобатро шурӯъ карданд ва ҳоло ҳам дар маркази майдон қарор доранд ва намегузоранд онҳо ки мавқеъҳо иваз шавад. яъне рақобати баробар ба назар мерасад. ҳоло аз ҷониби ин ҳарду варзишгар зарбаҳои қавӣ зада шуданд ва шояд онҳо якдигарро санҷида истоданд. ин ҳам ба ин ҳолат низ хон медиҳад барои санҷиш кардани ҳариф. аперкот аз ҷониби Болтаев Давлат, аммо ба дастпӯшҳои Самадов Амир бархӯрданд. ҳолати клинч аст ва довари маркази зуд бояд онҳоро канор кунад. ҷиб ва як зарбаи дигар. ҷеб ишора мекунад Давлат. дар ҳақиқат раунди аввал яъне сонияҳои ба шумор боқӣ монданд ва онҳо бештар бинед кӯшиш карданд ки ҳолати бозингарро ишғол кунанд, аз ҳисоби техника зарба бизананд. инҷо яъне дар асли ҳол вазнин бештар, вазни 92 килограмм ё ин ки ҷамъи 92 килограмм аз 100 зиёд. ин вазнҳо одатан тӯлонӣ тӯл намекашанд, дер давом намекунанд. яке аз варзишгарон бо як зарбаи қавӣ метавонад масалан ҳарифашро ба замин биафтонад, аммо ин ҳарду варзишгар вобаста аз оне ки вазни доранд, бисёр чолок, бо суръат ва юр, чобук ҳастанд, серҳаракат ҳастанд, кам ба назар мерасанд варзишгарон. яъне дар раунди аввал қувваҳо баробар буданд.
албатта инҷо ровӣ марказӣ бештар рӯҳ баланд гардонда истодааст ҳам мухлисон ва ҳам дӯстони тоҷикон, яъне аз кишвари Ӯзбекистон, ҳам варзишгаронро ва ҳам иштирокчиёнро аз дӯстӣ қавӣ гардид. ҷеб акнун Бултаев инҷо фаъолтар гардид. ҷеб ишора мекунад. раунди дуюм аст. ҳар ду варзишгар суръати бисёр баланд дорад. Бултаев Давлат дастонаш фароварда шудааст ва мавқеи миёнаро ишғол кардааст, на ба самти ақима ва на ба самти пеш. ду зарбаи дигар, ҷеб, зарбаи мустақим, ҷеб ишора мекунад. инҷо мураббиё ишора мекунад ки тоб хӯрда, гардиш карда зарба бизан. инҷо душвор аст, чун Самадов Амир ҳарифи Бултаев Давлат аст кишвари Ӯзбекистон. бисёр хуб идора мекунад рақобатро. бинед намегузорад Давлатро Бултаев. яъне Давлатро намегузорад ки ба паҳлӯҳо ҳаракат кунад, то бо як гардиш тавонад аз паҳлӯ аз канори рӯи ӯ зарба занад. Свинг ва яъне бо истилоҳ хук ё ин ки аперкот. бештар бинед Бултаев Давлат кӯшиш мекунад ки аз ҳолати принципали як свинг инҷо аз паҳлӯ зарба зад ба канори рӯ. Бултаев Давлат кӯшиш мекунад фишор биёрад, аммо бинед дастҳояш боз аз худ боварӣ комил дорад ки метавонад бо ҳариф хуб рақобат кунад. бо дастҳои ба поён фароварда шуда на ҳар кас масалан метавонад бисёр рақобати як ҷадид ё ин ки қавӣ ва босуръатро нишон бидиҳад. ин хоси варзишгарони бисёр ҳирфаӣ ва нобиғаҳои бокс аст. ҳатто худи Флойд Майвезер ки зиёда аз 50 рақобат гузаронидааст ва ягон маротиба мағлуб гаштааст, ӯ каме андар кам дастҳояшро ба поён мефарорад ва бештар 70 ва 80% дастони ӯ ба боло бардоштааст. манзури ман нобиғаи бокси ҷаҳонӣ Флойд Майвезер аст. Флойд Майвезери хурдӣ. инҷо Бултаеви мо Майвезери тоҷик, яъне бештар бинед кӯшиш мекунад бо дастҳои фароварда шуда рақобат кунад, аммо ман фикр мекунам инҷо бояд каме худро ба даст бигирад, ҷиддитар зарба бизанад. бисёр як гардиши хуб дар иҷрои Бултаев Давлат. раунди дуюм низ ба анҷом расид. ман фикр мекунам раунди якум ва дуюм на он қадар диққат ҷалб кунанда буданд. чун ҳар ду варзишгар хостанд такрор шавад, новаса суръати баланд доштанашон ин ҳолатҳои навораҳои такрорӣ мебинед. бештари зарбаҳои онҳо ба дифои якдигар зада шуданд. бештар ҳолати клинч ба назар расид ва зарбаҳояшон дар ҳаво муаллақ монданд, яъне дар фазо вақти зарба мезананд, яъне на ба рӯи ҳариф, яъне бо зарбаҳои фирефташуда мегӯянд. акнун раунди сеюм аст. довари марказӣ, рефери марказӣ онҳоро ҳушдор месозад ки раунди сеюм аст. албатта яъне чоло кунад, чо букунад, рақобат бояд кард. Бултаев Давлат дастпӯши сурх дошта, ин аз кишвари азизи мо аст, ҷумҳурии Тоҷикистон, шаҳри дилорои Душанбе. ва Самадов Амир аз кишвари Ӯзбекистон, аз кишвари дӯст, бародар, ҳамҷавор Ӯзбекистон
ин мусобиқа на танҳо на балки ин масалан манзури рақобат аст, яъне рақобатҳои ҷадид, нав, таҷрибаҳои нав, балки дӯстӣ бардавом, дӯстии қавӣ, дӯстии ин ду миллат. ман фикр мекунам ки ин мусобиқоте ки гузашта истодааст барои дигар кишварҳои ҳамсоя ин намунаи ибрат аст, чун кишвари мо ҷумҳурии Тоҷикистон ва шаҳри азизи мо Душанбе бисёр рушд ва равнақ карда истодааст, сония ба сония, ҳатто соат ба соат. яъне мо танҳо ба пеш рафта истодаем. далели гуфтаҳо ин мусобиқоти кушоди ҷумҳуриявӣ буд ки бисёриҳо дар ҳолати дидан, хондан, вақти хондан мусобиқоти кушоди ҷумҳуриявӣ, аммо дар фикр ва дидан бо чашм ин манзури ба онҳо як мусобиқоти бошукӯҳ буд, ҷаҳонӣ буд. бештар гузашта буд, аммо ин шоми бокс аст. инҷо як аперкоти зебо аз ҷониби Болтаев Давлат иҷро гардид ва ҷавобан Самадов Амир низ як зарбаи мустақимро ба рӯи ӯ зад. ҷеб боз ишора мекунад, ҳолати клинч аст. боз як ишораи дигар. боз ишора мекунад. раунди сеюм аст, раунди охир. ду зарбаи дигар. зарбаҳо бисёр дар ҳаво, дар фазо муаллақ монда истоданд. хуб, раунди сеюм низ ба анҷом расид. як дидори дигар моро интизор аст. ҷамъи 92 килограмм. як дидори тақдирсоз, ҳалкунанда. дидори ҳафтум моро интизор аст. албатта интизор мешавем хулосаи доваронро ва ки дар ин дидор пирӯз омад. Болтаев Давлат аз кишвари Тоҷикистон, Самадов Амир аз кишвари Ӯзбекистон. ABA яъне қариб ин дидор баробар буд. раунди якум, раунди дуюм, раунди сеюм мисли дидори гузашта вазни 86 килограмм Каримов Парвиз ва Насреддинов Исламбек ки бисёр ҷаззоб гузашт. боз довар мешавам вазни 63.5 килограмм ки Баҳодур Усмонов муқобили Аҳмадов Муҳаммадалӣ аз кишвари Ӯзбекистон рақобат кард ки Баҳодур Усмонов бисёр бо як осонӣ. Итак, по завершении трехраундового боя единогласным решением судей победу одержал Давлат албатта пирӯзиро Давлат Болтаев ба даст овард дар вазни 92 килограмм. аслан мехонем чун фаъол буданд, сурати хуб доштанд ва тавонистанд. Не уходите, еще церемония награждения. Я думаю, сертификат на $5000 вам не помешает, Давлат. Итак, Амир Самадов получает сертификат на $2500, а победитель Давлат Болтаев сертификат на $5000. Албатта, Давлат Болтаев дар ин дидор пирӯз гашт ва
Встречайте, девушки. мукофот пешниҳод гардид бо маблағи $5000 ам бисёр олӣ. Ин дастгириҳо танҳо ба хотири пешравӣ, ривоҷ, сайқал додани маҳорати варзишии пеш. Худашо Спасибо. пай дар пай тамрин кардан, заҳмат кашидан, ин ҳама дастгириҳоро бояд қадр кард. Талош варзид, заҳмат кашид, Уважаемые дамы и бо господа, нангу номус, а сейчас бо як ор мы представляем вам бо ҳисси специальную церемонию ватандӯстӣ награждения. тоҷикистонро, Добро ватанро, пожаловать в душанберо ринг. боз ҳам Президент Федерации бокса Босс сам аз Таджикистана нигоҳи дидан Камил дигар Мирзоалиев. акнун интизор мешавем дидори охирони Двукратный шоми бокс. чемпион мира, бронзовый призер Олимпийских игр, легенда таджикского бокса Раймкуль Балахбеков. Отец президента Международной боксерской ассоциации Назар Сафаров. Так, ҷаноби ғай бокс тоҷик так как отец президента Раймкул Малахбек. Международной боксерской ассоциации в ринге, в зале сыну в ринге делать нечего, но зато есть что делать внуку. албатта падар, писар ва набира бисёр лаҳзаҳои диданӣ, хотирмон. Дамы и господа, Раймкул я с Малахбек удовольствием предоставляю слово президенту Федерации бокса Таджикистана Камилю Мирзоалиеву. спасибо вам. мухлисони меҳрубону азиз, биён як қарсак барои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, албатта пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҷаноби олӣ ки барои мо ҳамин хел шароит фароҳам оварда, Тинҷи Амонӣ ва як қарсаки дигар барои раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ки ҳамин хел маҷмӯаи зебо рӯз то рӯз сохта шуда истодааст. Еще раз хочу поблагодарить вас, уважаемый Умар Назарович, за уделение внимания развитию бокса в Таджикистане. Шмодам Назарака, барой Махамихел фарзанд тарбия кадагидон, тансияти, саломати, умри дароз, ва гуфти пешвои муаззами мо, Таджикистон, ба пеш мо зодаи Таджикистон ҳастед. асан бисёр суханҳои олӣ, бисёр суханҳои воло, бисёр суханҳои воло. Дар ҳақиқат сами пешвои миллат Рами Моди Раҳмон барои ҳамин дарёфти набиғаҳо, пешравии кишвар, шаҳр, А шаҳри теперь мы Душанбе, шаҳри вручаем азиз. подарок лучшему беназир аст. боксеру, легенде таджикского бокса, двукратному чемпиону мира, бронзовому призеру Раймкул Малахбеков. Олимпийских игр Раймкулю Балахбекову. албатта ин ҷоиза бисёр бошукӯҳ аст, бисёр таърихӣ аст. ана ҳамин ҷоизаҳо, мукофотҳо ҳамаи ана ҳамин Уважаемый обрӯ Камиль Мирзоалиев, президент Федерации бокса Таджикистана, вам тоже танҳо баъди есть подарок собистолии от ҷумҳурии Тоҷикистон Международной ҳамаш падаст. боксерской ассоциации. От Международной боксерской ассоциации вам подарок. Добрый вечер, уважаемые друзья. Мы хотим подарить Федерации бокса Таджикистана золотой ринг.
Да. Чтобы Федерация бокса Таджикистана, чтобы развивалась. И чтобы у наших боксеры были лучшими боксеры в мире. Так что поздравляю. Асан мекунем. Давайте сделаем общее фото. Общее фото, дорогие друзья. албатта сипос ба президенти маҳбуби кишварамон муҳтарам пешвои миллат имом Али Раҳмон ва ба توفه برای президенти شما кишвари ҷумҳурии Ӯзбекистон توجیکستان میرزیویف. سنگای بهای توجیکستان شوکت میرزیویف که سلامتی این شما دو در وقت سعادت بیارد دای ما باز یک سرور بار دیگر توانستند شما در دوستی رحمت این کلام دو که ملت وقتی رو قیمت خود را باز در حق قوی ندونسته در این سال به تاجیکستان مستحکم آمده تیز تیز بیاین همین خیلی مسابقات تیز شد تاجیکستان فقط با پیش رود رحمت کلام назар сафар падари раим қулмалах буд. И памятное фото, дорогие друзья. Спасибо. Спасибо и в нашей программе заключительный 7-й поединок матчевой встречи Таджикистан-Узбекистан. як набарди дигар боқӣ мондааст. сипоси беандоза ин ҳама заҳмат талош кӯшиш مخلصان عزیز یک کفکوبی تاجیکانه به خاطر میمانان аз гунди пешвои муаззам миллат ва сарвари кишвари Ӯзбекистон رسمی خوبی تاجیکان را گم مکن ин ду миллат дӯстии ин ду миллат боид мебошад кӯшишҳои инҳо тӯли 25 сол мебинед ана ҳамин подоши азобҳо ва машаққатҳо ин мусобиқотҳои бошукӯҳ аст ҳазорҳо майдонҳо маҷмӯъаҳои варзишӣ бошукӯҳи кишвари тоҷикистон шаҳри душанбе аст ин ҳамаро қадр кунед ва як дидори дигар моро интизор аст меҳмони анҷуман дидори охирин ҷамъи 92 килограмм ду варзишгари дигар аз кишвари Тоҷикистон. Уважаемые дамы и господа, Международная боксерская ассоциация и Федерация бокса Таджикистана представляют вам 7-й заключительный поединок матчевой встречи Таджикистан-Узбекистан. Трехраундовый бой в супертяжелом весе. ҷамъи 92 килограмм. Судьи ринга Алишер Алтаев, Актам Базаров и Мехроз Шумаров. И с ударом гонга ваш рефери Акмалжон Абдуллаев. Добро пожаловать в синий угол. Боксеры из Узбекистана. Встречайте, Мухаммад Файзуллаев. Муҳаммад Файзуллаев аз кишвари Ӯзбекистон. Ринг мегардад ва интизори дидори ҷои ҷазоб дорад. вазни 130 килограмм аст. Қадараш 105 сантиметр ва 19 сол дорад ин ҷавон. бо қави пайкарона баҳодорона вориди ринг мегардад ин варзишгари ӯзбекистонӣ интизори ҳарифи хиш аз кишвари Тоҷикистони Аброриддинов Муҳаммад.
Добро пожаловать в красный угол ринга. Боксер из Таджикистана Мухаммад Аброридинов. Албатта ҷамъи 92 Муҳаммад Аброридинов бисёр қомати баланд дорад, қавӣ аст, ҷасур аст. 204 сантиметр Представляю вам соперника. Боксер в синем углу. Ему 19 лет, рост 185 сантиметров, вес 130 килограммов ровно. Это профессиональный дебют. Он представляет команду Узбекистана. Приветствуйте, Мухаммад Файзуллаев. А вот и его соперник в красном углу ринга. Боксеру 23 года. Его рост 2 метра и 4 сантиметра, а вес 110 килограммов ровно. Также профессиональный дебют, представляющий команду Таджикистана. Приветствуйте, Мухаммад Аброридинов. ёдовар мешавем вазъи ҷамъи 92 килограмм аст. даври охирини шоми бокс дар шаҳри душанбе маҷмӯъаи варзишиёбии қасри теннис аст. ҷуфти охирин вориди майдон гаштанд ва ин набардро мо интизор мешавем. вазни ҷамъи 92 килограмм. Аброридинов Муҳаммад бо дастпӯшҳои сурх ва Файзуллаев Муҳаммад бошад бо дастпӯшҳои кабуд. алакай варзишгари ӯзбекистонӣ Файзуллаев Муҳаммад бо дастпӯшҳои кабуд. бинед мавқеи пешсавиро ишғол кардааст, аммо Муҳаммад Аброридинов ду зарбаи обдор, ду зарбаи мустақимро ба рӯи ҳарифаш зад ва агар ин ҳолат идома ёбад, шояд мо Файзуллаевро дар замин дар ҳолати нокдаун ва ё нокаут хоҳем дид. ҷеб ва як зарбаи дигар, боз як зарбаи дигар. Муҳаммад Файзуллаев варзишгари кишвари ӯзбекистонӣ бештар дар ҳолати клинч аст. қавӣ аст он ҳам қавӣ аст, аммо Муҳаммад Аброридин ишора мекунад, на инҷо як ҳолати клинч аст. бале, ишора мекунад ҷеб, Муҳаммад ҷеб ишора мекунад мураббияш ва зарбаи мустақим, ҷеб зарбаи Муҳаммад қомати баланд дорад, бениҳоят қомати баланд дорад, дастони дароз дорад. бинед намегузорад Файзуллоро, ҳарифашро, Файзуллаевро ки ба ӯ наздик шавад. бисёр инҷо агар ин ҳолат идома ёбад, шояд Файзуллаев ба замин афтад. инҷо боз ҷеб, бисёр як шоми пурҷаззоб, шоми самимӣ, шоми диданӣ. то ҳол баҳри мову шумо аст, бинандагони арҷманд. Аброридинов Муҳаммад дастпӯшҳои сух доштааст, кишвари Тоҷикистон аст. ин варзишгари қомати баланд дорад. ҷеб аллакай шумораи зарбаҳо, силсила зарбаҳо бештар гардиданд, аммо як зарбаи қавӣ аст, намерасад то ки ҳарифро ба замин биафтонад. ҳолати нокдаун аст, ҳолати нокдаун. фикр мекунам Файзуллаев Муҳаммад варзишгари кишвари ӯзбекистонӣ ҷо хуб рақобат кард, аммо аз ҳисобе ки бо пӯҳияш хуб ҳаракат намекунад, мавқеи муайянро ишғол накардааст. инҷо варзишгари кишвари Тоҷикистон Аброридинов Муҳаммад
аз тамоми фурсатҳои ба миён омада истифода бурда истодааст. Яъне аз паҳлӯ, аз канори чап, рост, зарбаҳои мустақим, аперкот, свинг, ҷеб истифода бурд. Аммо инҷо бо сабаби даст кашидани ҳариф ғолибияти соф бартари куллӣ ба нафи Аброриддинов Муҳаммад гардид. Бисёр хушҳол аст, бисёр хушҳол аст. Аз ҳолати ворид гаштан ба майдон бисёр хушҳол буд. аммо фикр мекунам ин охир нест. Варзишгарони мо бояд омода шаванд рӯҳан, ҷисман барои дар кишвари Узбекистон рақобат кардан. яъне онҳо инҷо омадан бо мо, дӯстони мо, бародарони мо, дӯстии мо баръакс боз қавӣ гардид. боз онҳо моро дар хонаи худ, дар кишвари худ интизор хоҳанд шуд. фикр мекунам чун моро даъват мекунанд барои рақобат кардан варзишгарони моро. яъне манзури ман он аст ки ҳисоби умумии 5-3 аст. фикр мекунам дастаи якачини 6 секунд первого раунда. Техническим нокаутом победу одержал Мухаммад Аброриддинов. И устанавливает окончательный счет матчевой встречи 5-2. Файзулаев получает сертификат на $2500, а Мухаммад Аброриддинов на $5000. Аброриддинов Муҳаммад пули сарфароз гардонида шуд ба маблағи $5000 амрикоӣ ва ҳарифаш бошад $2500. بعد از این مراسم جایزه‌سپاری در حیات دستاوی مراسم جایزه‌سپاری می‌شود و مهم است عصبانی گشته است ҳарифаш. аммо ин дӯстӣ аст, набарди дӯстӣ аст. А впереди нас ждет церемония награждения. онҷо низ набард мекунем, онҷо низ сабқат мекунем. Тоҷикистон ба пеш. Асан Уго, Дилшод Назаров, Дилшод Ҷураев, Парвиз Собиров, Кабири Мирзоалӣ, раиси Федератсияи бокси Тоҷикистон, Дилшод Назаров, қаҳрамони бозиҳои олимпӣ, Парвиз Собиров. Варзишгари ҳирфаӣ, варзишгари муваффақи кишвар бояд ба риштаи ҷудо қаҳрамони ҷаҳон. мухлисон акнун интизор ҳастанд мукофотҳои худро. варзишгарон соҳиби ҷоиза ва мукофот гардиданд. акнун ягони анҷуман шоми бокс бо ҳамин ба этмом расид. ҷумҳурии Тоҷикистон дастаи якачини ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҳисоби 5-2 бо ҳисоби умумии пирӯзиро ба даст овард. ҳасан мешуданд ва боз рақобатҳои ҷолиб ва ҷазоб интизор аст. хайр то гузоришҳои дигар бо мо бошед.